ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин дӯстон дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. Топови ҷангвари вазни сабуки UFC Ҷастин Хайлайт Гейджи қоил шуд ки рақиби навбатии худ Гэджи Чендлерро бад мебинад. биён суханҳои Гейджиро гӯш мекунем. ман фикр мекунам ки ин шахс барои диққати одаморо ба худ ҷалб кардан тамоми корро мекунад. ин чиз аниқ аст ва ин чиз кори бад нест. ман ӯро намешиносам, барои ҳамин ӯ ба ман маъқул нест. Чендлер душмани ман аст. ӯ мехоҳад ки ҳамаи чизҳои маро аз дастам кашида гирад. рӯзи 6 ноябр Чендлер кӯшиш мекунад ки маро ба қатл расонад. ман маҳз барои ана ҳамин чиз омода шуда истодам. ман бояд бовар кунам ки дар ҳақиқат ҳамин кор мешавад ва ана ҳамон вақт ман ба режими пештараи худ мегузарам, гуфтааст Гэджи. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ҷастин Гэджи ва Гэджи Чендлер рӯзи 7 ноябр дар турнири UFC 268 баргузор мегардад. ҳамчунин Гэджи оиди чемпиони нави вазни сабук Чарлз Оливера фикроша баён кард. ман ғазабнок шудам вақте ки аз ташкил кардани муҳориба байни Гэджи Чендлер ва Чарлз Оливера хабардор шудам. ин аз ҳама камарбанди орзумекардагӣ дар ташкилоти UFC буд, вақте ки камарбанд дар дасти Ҳабиб буд. баъди рафтани Ҳабиб ин камарбанд тамоман беқадр ва хандаовар шуд, чунки Чарлз Оливера ва Гэджи Чендлер бо якдигар ҷангиданд то ин ки беҳтарини худро муайян кунанд, дар ҳоле ки хидди онҳо аз беҳтаринҳо нестанд. ма ва дастим парие, ана ки бояд барои камарбанд меҷангид, гуфтааст Гэджи. дӯстон, шумо чӣ фикр дорен? оё Гэджи рост мегӯяд ё ин ки Оливера чемпиони арзанда аст? метавонем фикротона нависен. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Дос Аньос боварӣ дорад ки Ислам Махачев ва хайпи ӯро манъ карда метавонад. мо дар интернет суханҳои ноҷоб бисёр мезанем. акнун биёед натиҷа мебарорем. ин муҳорибаи хуб аст. ғалаба дар ин муҳориба маро боз ба қатори довталабон меорад, махсусан ҳозир вақте ки Махачев дар хайп аст. ман ба шумо нишон медиҳам ки ҳоло ҳам зиндаям ва ҳоло ҳам дар бозиям. ман пурра боварӣ дорам ки Махачевро мезанам. вақте ки дар кунҷи ҷанговар чунин шахсон ба монанди Ҳабиб ва Кариме ҳузур мекунанд ва ба ӯ роҳ нишон медиҳанд, ин чиз боз хайпи зиёдтар меорад. масалан Дариюшро ба мисол меорем. шахсонеро ки Махачев зада буд, Дариюш низ ҳамон шахсонро зад ва Дариюш ин корро аз Махачев дида беҳтар карда буд. аммо оиди ӯ ҳеҷ кас гап намезанад. ислам Тиаго Мойзесро зад ва дар рейтинги вазни сабук соҳиби ҷои 5 шуд, гуфтааст Дос Аньос. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев ва Дос Аньос рӯзи 3 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 267 воқеан хӯрд. имрӯз варзигари тоҷик Азам Гафоров дар саҳифаи инстаграми худ эълон карда гуфт ки муҳорибаи ӯ ки бояд рӯзи 11 сентябр баргузор мегардид барҳам хӯрд. сабаб осеб гирифтани Азам Гафоров дар вақти тамрин. мо ба варзигари тоҷик саломатӣ ва сабр хоҳонем. ҳамааш дар пеш аст. худро ва саломатии худро эҳтиёт кардан дар кор. хотиррасон мекунем ки Азам Гафоров муҳорибаи худро бояд ки рӯзи 11 сентябр дар шаҳри Мински, Беларусия зидди варзигари финландӣ Микаэл Силандер мегузаронд, аммо мутаассифона ин муҳориба қатъ шуд. дӯстон, ҳатман фикр ақидоатонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.